Еще одну сразу. Да. Ярослав? Пока. شاید من به کسی لازم نباشم. барои ҳимояи худ ба 3 қоида риоя намоед: садоқат, парҳезкорӣ ва ҳимоя аз бемориҳои сироятии ҷинсӣ. бо фарзандони худ дар мавзӯъҳои ба балоғат расӣ, пешгирии бемориҳои сироятии ҷинсӣ ва дар умум оид ба тарзи ҳаёти солим бо мақсади рушди малакаҳои ҳаётии онҳо суҳбат намоед ва аз ин гуна суҳбат шарм надоред. суҳбати барвақтӣ метавонад натиҷаҳои номатлубро пешгирӣ намуда, аз ҷумла аз ҳомиладории барвақтӣ ва аз оқибатҳои нохушии бемориҳои сироятии ҷинсӣ огоҳ созад. ояндаи ҷавонони мо дар дасти мо.